Салому алейкум, бародари азиз, бо шумо ҳастам Муҷумаров. Як қисса мекунам, бародаро, гӯш кунед. И ҳар як кадом муддат ба фикрам, ки дар ҳамин сартон омадаги ҳамин кор. Як столовый дуромадем, бародари азиз, ду кас шиштем. Хай, майчайда заказ кардем, авқоти сиюсу айрӯи меню мо заказ кардем. Ба рӯи айрӯи менюи, ки мисол доран, ҳисоб китоб мекунем, 75 сум мешид. Вақте мо хӯрдем, шидем, духтарака гуфтем: «Биё, мақсад, сумта бидем». Гуфт, ки 85 сум мешавад. Гуфтам: «Барои чӣ 10 сум ҷо лишний омад?» Мега, ки ҳаққи хизмати ман. Анака ман мехоҳам як гап бигӯям, бародарое ки ресторан дорен, столовый дорен: шумо ҳаққи пешхизматонро ай мо мегирен. Ҳаст камбағале, ки бечора дар кисаш ҳамин 20 сум пул дора, айрӯи менюи ту мерава, чор манту, як чой, ним нон заказ мекуна, ба умед ки мисол пул мераса. Охир да меояд, 10 сум зиёдтӣ. Хай, ҳамун сурати ҳамун духтаран дар болои менютон бизанед, ки ин ҳами 20 минуте ки дар тори сари ту мера меояд, 10 сум. Ай ба э, валло қасам, бо ҳеҷ вақт ягон одам то охир шавқотша намехӯра. Ҳамин хуб бихӯра, се чор мантуша мехӯра, ди дигараш зиёдтӣ мекуна, чойш зиёдтӣ мекуна, ними нунш зиёдтӣ мекуна, ҳамаи ҳамуро бо ҳамин мехӯра ё хонааш мебара. Ҳеҷ вақт ҳамун сур намефурем. Илтимостон мекунем, ин чиз туғрӣ намегира. Ойликш ки, бародар, ойлик шабите. Ҳаст камбағале, ки сум надора, бечора, чени кисаш мерава, заказ мекуна, мехӯра. Хай, нама неправильно бошум, биге неправильно.